салому алайкум азизони гиромӣ, марҳамат кунед. сеюм микрорайон қабулу бино шудаги айдом техпаспорт дора. Марҳамат, мана лифт панҷум этаж хонаи мо тарафи Самараба, сеюм микрорайон қабулу бино шудаги житело омада зиндагӣ кардаеста. ана медароем даруни хона, мана ремонт. Инҷа коридор мебошад. Коридор. Ана ҷои шкафмонӣ, гардероб. Инҷа коридор. Ванна. ҷои стиралка. Туалет. термекс дорад. марҳамат кунед. як комнатаи калон, я зали калон. дигар кунед ремонтша бинед. беҳад калон. чизҳои сифатнок. Фаршивка ремонт нест. тарафи берун. ин тарафи живу дорад. тарафи живу ба нигоҳ кардагӣ трезаш. сеюм микрорайона живуш медароем аз хона. кухни гарнитур ҳама чизош часпондагӣ. треза мондагӣ, форточка у параша спальни кардагӣ. марҳамат кунед. спальни ҷа як спальни мешавад. калон. марҳамат кунед. аҷоибот. панҷум этаж техпаспорт дорад. қабули бино дорад. марҳамат кунед. нархаш 295 000 сомонӣ.